дастгир шудан ва як сол аз озодӣ маҳрум гаштани блогери ҷавони тоҷик Рустам Бобоев, ки ҳангоми як расме ки дар саҳифаи инстаграму тиктоки худ мегузорад, аз ҷониби кормандони политсияи Русия дастгир карда мешавад. чуноне ки расмеро шумо дар рӯи навор мебинед, ин расм зиддият нишон додан ба полисои рус ва ҳамчунин алоқаи ҷинсӣ дар даҳон намоён аст. рустам Бобоев, ки рӯзе ҳамроҳи ҳамин духтар расм мегирад ва дар саҳифаи инстаграму тиктоки худ мегузорад, ӯро дар дохили метро дастгир мекунанд. дар хабару нашриётҳо меояд, ки Рустам Бобоевро ба ҳамин кори кардааш як сол аз озодӣ маҳрум карданд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корбони умуро. албатта дӯстони азиз, барои ҳамаи мову шумо маълум аст, интернет бисёр авҷ гирифтааст. яъне ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ, тикток, инстаграм ва дигар саҳифаҳо аллакай ҷавононро баҳри худ ҷалб кардааст. вақте дохили ҳамин шабакаҳо мешавем, чунон видеоҳоро мебинем ва чунон расмҳоро мебинем, албатта ин ҳама ҷалб шудани ҳамон ҷавондухтарону ҷавонписарон аст. фаромӯш накунед, ки интернет мисли корт ҳаст, яъне ки корча. ҳамин корчаро мо агар ҷиҳати хуб кор фармонем, фоида дорад. вақте каме каҷ рафтор кунем бо ҳамон корча, аллакай як ҷои моро мебурад. ва ҳамин тавр интернет низ чунин аст. аз ҳамаи ҷавонҳо, ҷавонписарону ҷавондухтарони тоҷике, ки дар ҳамин саҳифаҳои инстаграми худ ва тиктоки худ машҳур ҳастанд, хоҳиш карда мешавад, ки эҳтиёт бошед, ки ин бисёр ҳолати сахту сангин аст. бинед, ки ин ҷавонро як сол аз озодӣ маҳрум карданд. аммо кӣ месӯзад? ғайр аз ҳамон падару модар дигар касе не.